ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо давонхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад ба адро марҳамат шумо маълумотша қатъи суратошро кунем, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. хоб дар имрӯза навор аста ба адро мошинои арзон аста ки Hyundai Solaris ва Hyundai Sonata ҳаста, Opel Caravan ВАЗ 21015. хоб Opel Caravan ам аста дӯстони азиз ва дигар намуд мошином аста ки бо нархҳои арзон ҳамашро баҳри шумо омода кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари наста ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор ҳастанд, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 1000 баробар аст ба 153 сомонӣ. марҳамат, рафтем. дӯстони азиз, пеш аз наворро сар кардан як компанияро ба шумо тавсия метиҳем ки Груза перевозки аста ки ай территорияи Россия ба Торикистон, яъне ки бор мебаранд ай пеши бозори Люблино ва бозори Садовод мобайни ҳамин ҳарду бозор. агар шумо ай Москва, ай Россия, ай ягон точкаш агар мисол ягон бор роӣ кунед, яъне бортона қабул карданаш, яъне ки даставкаш бепул аст. рафта аяму ҷои кортон, аяму ҷои хонатон, яъне ки мегиранд худашон, даставка гирифтанаш бепул аст. ва фақат ай ҷое ки бор уже пур мешавад, кам аст ки пур шид, ай ҳамҷа фақат инаш мисол то Тоҷикистона, яъне ки договор нест, инаш пулаки аст. ай территорияи Москва ба Тоҷикистон Душанбе, Хобёвон, Қурған ва Абдураҳмони Ҷомӣ бо дигар территорияҳо мебаранд. ин ҳудуда 6 рақамо аст ки ҳамаи рақамошон кор мекунад. 4 рақамои Россия аст, имо, Viber, WhatsApp, Пайваст ва 2 рақами дигаш рақамои Тоҷикистон аст. компанияи акаи Бахтиёр ва Баҳром, яъне ки бо ягон бемалол, бе ягон пададид оварда мерасонанд, ҳамашон бо кафолат аст. кадоме ки агар маҳсулотҳои сохтмонӣ агар ки ай территорияи Россия ба Тоҷикистон равон мекунад, инаша мегӯяд хела скидка мекунем. Груза перевозки ай Россия ба Тоҷикистон ҳамаи гӯшаҳош азиз мебарад. хайна бо рақамошон аст. марҳамат, занг зад, дигар маълумоти пураша аз соҳибашон гиред. нархҳои овардан бо маслиҳат, фақат мисол ҷои рафта гирифтаншон, инаш яъне бесплатни скидка. марҳамат. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ аст ба адро Hyundai Solaris аст ки соли бароишаш 2015 сола ки судифурӯш бензини холия. моторш мегӯяд пластик 6 литра, коробкаш автомата, сайстани мошин мегӯяд беҳтарин тоза. мошин мегӯяд 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ, 4 та балонои пачка, 4 диска, электропакет, кондитсионер, мултиру, яъне ки бадрон мошин опшин ҳама чӣ дорад. ин мошин ягон бор такси гаштагӣ нест, фақат яъне кори оилавӣ кати кор рафта омадагӣ аст. бадрон мошин яъне кам гаштагӣ аст. ягон ҷо сарапи назадагӣ пӯшидагӣ мегӯяд умуман надорад. мошин тоза ҳака мегӯяд омада бинен, гаранҷ кади бо нархи 120 000 сомонӣ. бо арзонтара ва савдои хубам мешавад. мегӯяд соҳибшон 2015 сола ки бензини холия бадрон мошин бе камбудӣ, бе ягон чӣ ҳама ҷош кор мекунад. мошин радной краска аст, ягон камбудӣ надорад, мегӯяд соҳибшон. ин мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 120 000 сомон, конкретан арзонтара мешавад. ина рақамошон аст, вавилон кор мекунад ва дар рақамошонам WhatsApp, Пайваст дорад. хубтараш дар рақамошон занг занед. дастроша мегӯяд сум дар кора, мегӯяд бо арзонтар мекунем. марҳамат, хай бо дигар маълумоти пураша аз соҳибашон гирем. мошин ҳама ҷош кор мекунад, ҳуҷҷат балон нав. марҳамат, занг занед. дем мошини фурӯшии навбатӣ аст ба адро Hyundai Sonata аст ки соли бароишаш 2011 сола ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. моторш мегӯяд 2 литра, коробкаш автомата, сайстани мошин мегӯяд бениҳоят тоза, бе ягон камбудӣ. мошин мегӯяд то моҳи декабр танировка дорад ва ҳуҷҷатошам то моҳи декабр. 4 та диска, 4 та балони 80%, салон тоза, кондитсионер, электропакет, монитор ҳамаш 100%. ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. баъд ин мошинам мегӯяд такси гаштагӣ нест, фақат барои корои худашон. хоб дастроша мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 100 000 сомонӣ. бадрон бо арзона мешавад. танировка, ҳуҷҷат ҳамаш то моҳи декабр ҳуҷҷат дорад. дӯстони азиз ки ҳамашон срок дорад. 2011 сол, бензин газ, мотор 2, коробка автомат. ин мошин бадрон дар территорияи шаҳри Бухта, ноҳияи Калхозобода қарор дорад. ина рақамои мегафони Тоҷикистоншон аст, кор мекунад ва рақамои Россияшонам кор мекунад. рақамои Россияшон имо, WhatsApp, Пайваст доранд. одамоне ки наличия мегиранд, мегӯяд бо арзонтара мекунем, мегӯяд соҳибшон то қассуми холӣ мегӯяд алиш намешавад. хай бо занг зада маълумоти бештар ва пурраташа аз соҳибашон гиред. дастрошна савдо ва муомилаш дар назди капоти мошин
дар ноҳияи Калхозобод қарор дорад. Марҳамат, тамос гирем. Саи мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон ВАЗ 21015 аст ки мошини молодежни советский соли 2006 солае ки бензин газ зардаш кор мекунад. Моторш мегӯяд простой 1.5 литр, коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин нахадози ҳамаша фаҳмода метиҳем. 4 баллон мегӯяд 60%, 3 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, чехолҳои нав, 4 дискаҳои худаш, хай салоншам тоза, мошина фақат мегӯяд 1 калсават мекунем мегӯяд тамом, дига ҳама ҷош бардон азиз 100%. Камбудиш ҳамин мошин 1 калсават мега соҳибшон тамом. Дастсрочна мегӯяд сум дар кора мега мефурӯшад бо нархи 10000 сомонӣ бардорон боз арзона мешавад. Срочна мегӯяд сум дар кора. Ин мошин дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки шаҳри Бохтар дохил мешавад ва ноҳияи Абдураҳмони Ҷомида қарор дорад. Рақамои Тисел Тоҷикистон аста кор мекунад ва рақамои Россияшонда имо ба асаб пайваста ва рақамошон худашам кор мекунад. ҳар ду рақамошон кор мекунад. 2006 сол 3 моҳ ҳуҷҷат, 4 баллон 60%, фақат мошина калсават мекунад, дига маҷош 100%. Марҳамат, дига маълумоти пураш мошинчаи бениҳоят арзона ки бо темболи 2006 сола ихе нархуда редки мошино меғалтанд. Барои ҳамин қатшон тамос гирем, бо арзон мешавад. Дастсрочни марҳамат. 4 мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Opel Astra F аст ки дар кузофи карават светои шампанский. соли 1998 бензин газ зардаш кор мекард, моторш простой 6 литр, коробкаш механика, ҳолати мошин мега нахадо мега соҳибшон. мошин мега салон тоза, радной краска, магнитофон, 4 баллонои 60%, Opel карават соҳад ки хай маълумотои баъзе маълумотош неста, барои ҳамин кадомитон агар хоҳем маълумото иловагиша мегирем. Дастсрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 26500 сомонӣ бардорон боз муомила дорад. Ина рақамошон аста мегафон кор мекунад ва мошин дар территорияи шаҳри Хуҷанда қарор дорад. Алишинет тоқа суми холӣ мекунад соҳибшон бо нархи 26500 сомонӣ бардорон. Ина бо дар рақамошон занг зад, дига маълумотша гирем. Мошина хай камбудиша гуфтагӣ нест, нархшта мегӯяд арзанда мегӯяд срочна сум дар кора. Марҳамат, занг занед. Агар шумо давохали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира ягон техника барои фурӯхтан боша бадро, шумо хел сурат маълумот, адрес ва рақамотро нависа роя кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. лайкотро назанед ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо падисаш кунед. 5 мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон мошини молодежни советский ВАЗ 2106. соли 1998 бензини холия мега соҳиб шуд, тоқа бензин газ надорад, моторш 1.6 простой, коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. мошин мегӯяд то моҳи ноябр мегӯяд ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз ва салоншам тоза, радной краска, баллон средний. мошин мегӯяд ҳам алиш мешавад, ҳам фурӯхта мешавад. фақат Opel караван ки мегӯяд алиш мекунем, кадоме ки агар Opel караван дошта бошад, яъне болоиш мегӯяд пул метиҳем. кадоме ки агар ҳамин мошина мехарам мегӯяд нархш мегӯяд 9500 сомонӣ аст, бо арзонтар мекунем. ин мошин дар ноҳияи Файзобода қарор дорад. ба Opel караван алиш мешавад, болоиш сум метиҳанд. кадоме ки агар ҳамин мошина мегирад сум кати 9500 бо ягон сум арзон муомила мекунад. дар территорияи Файзобод қарор дорад. дар рақамошон астагаса Вавилон метавонед дига маълумотша гиред. ноҳияи Файзобод. маро дӯстон мошинчаи арзон занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Daiwo Nexia аст ки светои сафед, тоқа бензини холӣ кати. соли 1996 бензини холӣ газ надорад, моторш мега простой 1.6 литр, коробкаш механика, сайстани мошин мегӯяд нахаду бадрон, ҳаме хел гуфтям. хоб мошин мегӯяд 4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз, 4 та диска, салоншам тоза, электропакет, мошин мегӯяд звера мега соҳибшон, яъне ки ҳамаш 100%. хадавои кадаги аст мегӯяд ҳолати мошин 100% мегӯяд, фақат мегири газ метиҳӣ бе ягон камбудӣ. дастсрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 9000 сомонӣ мегӯяд соҳибшон, бо арзонтара мешавад. ин мошин баъдон дар территорияи Душанбе пойтахта қарор дорад, бо нархи 9000 сомонӣ одамоне ки наличи мегиранд бо ягон сум арзон ва муомилаи хуба мешавад. мотор мегӯяд ҳолати беҳтарин, мотор мегӯяд звера мегӯяд соҳибшон, ҳаме хел навистиам. ина рақамошон аст кор мекунад. аз ҳамин рақамо дига маълумоти пураша занг зада гирем. мошин дар Душанбе 9000 сомон. агар шумо давохали мошинои фурӯшӣ боша баъдро, мошинои майда ёки мошинои боркаш, хона, замин, квартира, марҳамат, шумо ҳам хел
сурат маълумотро кунем дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дӯстони аз дар имрӯза навор ҳамин хамошини фурӯшӣ буд ки мо дар рӯи кардан мо пешкаштон кардем. Барои ҳамин хай боз сабр мекунен бо насиб боша пагадан бо ҳамин хел мушӣ мепартем. Дар як рӯз чандта ки ҳамин рӯи кардан мо ҳамона пешкаштон мекунем. Фақат шумо сабр кунен, лайкотон нагузоред, чӣ мошине ки дар кор нависед мо ҷудо карда пешкаштон мекунем то видеои оянда.